Бардоро ирам пайванди гирифтем. Ака имрӯз дар пеши хона, дар назди хона, дар севояки айхидмон ҳастанд, бепарво мебиримшун, ҳамнаро пайванд мекунем. Ин севи сирха, севи хубонӣ, калон мо ҳам ҷудо кардем, ҳамира тирамоҳ ё ки сараи баҳор сархуна кардем, назадем сева сарсарои навдора ки ин навдора барои пайвандӣ кор фармем. Бародаро, агар ба ёд дошта боше, боғи нишон додам севора, ин ҳам боғай. Агар якдам нигоҳ кунӣ, мегӯй ки ҳам боға ҷазираёша баровардам ёдам. Севора ҳамаша бридем. Сафедороро ҳам бридем. Ин сева бридем. Ҳамаи севора. Ино шохшапаи севоан ҳамаш. Ҳамин хел севора ҳамаро бридем, барои пайванд кардан омода кардем, бародаро. Чибаки мо бридем чун? Бале, дурустай ҳайф мешавад, дилат месӯзад, лекин имкони дигар надоштан, раҳи дигар надоштан, мисоли на ҳамин сев пир шуда буд, майда мегирифт, бисёр мегирифт, майда мегирифт. Барои ҳамин ҳаракат кардем, бридемаши як роҳи ай тараф биёем. Дарай. Бародаро, ира меган роҳи аз нав ҷавонкунӣ. Бозам силоҳомон дар даст монанд, корча, дафа, волиқа ва искана хатимон дорем. Барои ки бачаҳо нагӯянд ки пайванди бобигӣ дигар хелай, ҳам ай пайванд мекунем, ҳам ай дигариш, ай ҳардаш. Дар ҳамин сета пайванд мекунем. Дута бобигӣ, якта навбуромад бигем. Барои пайванди бобигира кардан, ира ай ду тараф туроштан дар кор. Ана ҳамин хел. Асосӣ ба дастпӯшак мумкин нест. Барои дастпӯшак бисмилла. Ҳамиро нигоҳ мекунӣ ки ҳар ду тарафи бридагит як ҷо сар шаванд. Ҳамин хел қадар дарозам нева. Ана ҳамин хел. ҳамин бридаги ҳамин тараф бояд ки рост боша, ин тарафшам рост боша. ай дарозиш бозам 10-15 сантиметр, 15-20 сантиметр дарозӣ дора. дар даҳанат мехапӣ. ҷое ки пайванд мекунӣ, ба ноли корча камтар хат кашидан дар кор. баъд аи ба искана ҳамин хел задан дар кор. пӯстша барои чӣ хат мекашем? Барои ки вақти кафи каш накафа, бридаги мо бимонад, киндаи дарунаш хеле кафитишкар натонад. часпиданаш имконияти маҳдуд ай. Имконияти часпиданаш маҳдуд ай. Ана ҳамин хел мо бояд дар ҳаминҷа зераш кунем ки ҳамаш як бояд биёяд. Ана ҳамин хел. ина бародаро, дидесте ки ҳамин пӯст дар танаи пӯст расидагӣ. Ҳатто пӯсти навдае ки пайванд мекунӣ, камтар дарунтар биёяд, ҳеҷ гап не. Фоида дорад, зарар не. Барои ки пӯсти кунда ғафстаре нисбати навда. мо ҳам баробараш кардем, дигараш чиқиртар зер мекунем. вақте ки исканаро мегирӣ, ҳамира зер мекунам, меҷиқа. ҷиқид яъне ки часпидагӣ мемонад.
мегзарем бачаҳо дар тарафи дигараш. Инаи тараф вақте сканерро мегирӣ маҳкам мешава. инҷа гуфтем тарафи дигараш. тарафи дигараш ҳам хел мемонем. нигоҳ кунед. я дарунтар зер мекунем. камтар. ана ҳамин хел. ҳозир сканерро ки гирифтем, киндаи кафондагимон зер мекунем, меҷиқаш ба қувват меистад то ягон вақл агар нашканаш беақло шикасташ наметавонам. ана ҳамин хел бародаро. ина пайванд зер кард, маҳкамаш кард. дуо мекунем дар ҳаққи арвоҳои шахсе ки ҳамин стреча барои мо садақа кард. махсус гуфтемаш ки барои пайванд ваям барои пайванд садақа кард. иншоаллоҳ ки мо тухани зафар, бобои ҷаъфар дигароам вақте ки пайванд мекунанд савобшон ба акбаршо мераса иншоаллоҳ. хай бародаро, ина маҳкам кардан мегирем, гапи зиёдӣ назанем. дар амони аллоҳ боше. то боздид пайвандоро кардан мегирем, ба нишон метиҳем ҳамаша. чӣ гуфте? лайк фаромӯш накунед ки дигаро ҳам бибинанд. мумкин ки дар дили як кас дигарам бизана ки биброя як севи ҷангала пайванд куна ва дар он савоб мо шумо ҳам хушем. шумо ба хотире ки лайк монде, мо ба хотире ки ҳамин кора кардем садақаву як марди дигар ҳамира дида гуфт ки беҳтарин кора бест ки ман ҳам имконият дорам барам пайванд кунам. ай пайванди ман як сагай, хугай, хирсай, гиргай чизе ки ҳаст камтар баҳра барам, савоб гирем. ина бародаро, инша пайванд мекунем, дигарош пайванд мекунем. бисёре барои пайванд кардан боз во мекунем.